ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. дӯстони азизу меҳрубон, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, сеҳат ҳастед, саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи аллоҳ созем хубем. раҳмат барои комментариҳои хуб, барои гапҳои хубтон. дӯстони азиз, имрӯз хӯроки шомдама манту тайёр мекунем. Немихел гӯшт чақади пиёзаш реза кардам, чухале ки дар влогҳои пешинам гуфтум. Ман гӯшти резакадагиро дӯст медорам. дар ҳамин самбуса манту ҳам хеле шаварм боша пиёзи резакадагиро. Оно измеличител дорем. ду бор измеличител катикаду. Мега пиёзуш ине хеле зинда боша. Ине мехел чиша гирифтам, баъд як сета золачаи майда гирифтагим. Немихели ба чӣ хотир? Ба хотире ки ҳамун чуваке ки дорам майдакай, ба ҳамун хотир золаи майда гирифтагим. Сета ҳозир боша сар мекунем якҷоя бо шумо, дӯстони азизу меҳрубон. ҳатман ки влогмон рӯзи 1 сентябр мебарояд. Бозам раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. Ирӯз 31 август. Ине мехел хайр. Тайёрӣ ба мактаб дидестем. Бо пага мактаб рафтана камтарак влог мекунем. Ба ҳамаша якҷоя мепартоем иншалло ки. дӯстони азизу меҳрубон, инам хеле дохтумак мантора. ҳозир мепечонам шона. Бо нишон метим ки ма чӣ хел мепечонам. инам хеле печондум, ядаш калон, ядаш майда. Ма фақадам хеле мекунам. Инам хел хай дӯстони азиз печондум. ҳозир мемонам дар лалиёи мантуварка. дӯстони азизу меҳрубон, инам хел хай печондум, мондум. Даргирондум филтра 1 соат пас тайёр мешава. Фақат мемонам 40 минутам тайёр мешава, неки ма 1 соат мемонам ки хушрӯ бупаза. инам хел. дӯстони азизу меҳрубон, мантуи мо пухтай. ҳозир боша мекашем барои кӯдакора. баъд шаварам омад, баъд барои хумона иҷо боша чакараво кардам, зиверавоё гирифтам. ҳамин зиверавоё ма асосан барои ҳамин манту самбуса бароям хеле кадагӣ будам. ҳоли кӯдакото мекашам метим, баъдан баъд да тавоқ кашидам, баъд бо видео мекунам. азизу меҳрубон, ина мантумона кашидем, яи кашид, неким камтарак бификрам хунуктар шид. Бафикрам айни хурдан шуда. Айни хурдан ҷӯши баъд закон мардак омада ина. Ако чакара мереза. Бисёр одамо да болош хали зирбак мекунам. Ма ягон бор хали кадаги нестум. ҳам халиро нағзамидам. Тоқа ба чака, зиверавой. Будиш? Ана фаризаи хали намехӯра, ида намерезаем. Элиф қати ки апаш хурдан. Ва ё фақат мехӯран. Пешаи папаш омадан. Некем ни чуҷи майдаки мо намехӯрад. Красотулка, ангелочка. Мечиши? Мечиши меги. Чие дадаст Николай частнанду? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Меги шо сагане. Хайр мардак ба ҳоматия. Сочный дурумуш. Бамаза. Нам пиёзоро калон реза кунӣ, сочный меяд. Нем хел хай ба мо иштиёи таом. Баҳо чанд идаф? Баҳо 100. 100? На. Удаф 5 буд, идаф 100. Инем хел хай дӯстони азиз. Фариза боша дурунгиёшо намехӯра, тоқа чиёшо мехӯра, хамирошо. Дар инҷо боша влога ба поён мерасонем. То влог оянда дар паноҳи худо бошед. Худованд нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. Хайр. Некем пага дар давоми ин видео элифу мактабро мемонем. Салому алайкум дӯстони азиз. Ина мо омадем мактаб. Элиф хурсанд. Мо гул нагирифтем, конфет гирифтем. Фаризаам китимонай. Мактаб ҳоли бояд мо футарои зера биёвем. Намедонем ҳол дар куҷо натофсудиан оле. мо воврем омадем хай. шодӣ кадеста яле. туфлиёи арӯсиши пӯшанда меша. Тақ када. Инам хел хай. тамом аку дуконоша дид. дӯстони азизу меҳрубон, дар иҷа боша камтарак ай боло видео кардем.
хушрӯйбадам набуд ай овозҳои мардума. Барои ҳамон хостам ай болош гап занам. Миннатдории худро ба ҳар яки шумо мерасонам ки маро бениҳоят табрик кардед. Дар комментариҳоям иншаллоҳ ки ҷавоб метиҳам. Бо хостам ки ана михел як миннатдории худро бирасонам. Дар хурсандима хурсанд шудед. Худованд ҳар яки шуморо хурсанд бигардона. Будан апа хоҳарое ки дар WhatsApp навистанд, табрик карданд. Ман бениҳоят хурсанд шудам бугум. Раҳмат ки ҳастед ва як комментария я лайки монда мегиред. Дӯстони азиз, ҳатман ки видеои ҷолибаи пешай, ҳатман ки баҳри шумо ма ҳаракат мекунам ки видеои нав ба нав кунам. Чӣ хеле ки бисёри шумо медонед, мо YouTube пул намегирем. Дӯстони азиз, барои ҳамо метавонед ки шумо ҳамроҳи мо омада якҷоя кор кунед дар компанияи Faberlic ё ки ягон реклама кардам. ма хулоса бировардам ки реклама мекунам. Ягон реклама кардам, шумо метавонед ки дар ҳамон ширкатҳои дигаам рафта кор кунед. Занҳои хонашин ва модарои меҳрубон ё ки ягонча харидорӣ кунед. То охири влог бо мо бошед. ин фаризаи ма да я ҷоя детск площадкара бибина бояд ҳамонҷо будроя. биё будроя я бор проверка кунем. фарқ надорад чӣ хел детск площадка. элифа мондем ози да пеш маълимаш иктияй қак бугардем ку баъд ва кай вақте биги гуфтам ба мегирем ба мерем хона. ирӯз не рӯзакай не ҳеҷ я дарси озод мезгарану баъд мегирем шона. инам хеле хай ай рӯзи душанбе насиб боша ба сар мешавад чишон дарсошон. сари хона хай сониям сари хона инакем ленинкай вай сатои 11 и сатои 8:30. ин маймуни моро бичхал мекунад. Я бор дига баку. ранги торта нагворин. афто чашмаш засе. бур омадан гудакои мо. Элиф монада. Элиф. Мороженое дашь вода? Оли малимаш бурой я сурат бигирем, а? Не бурой ва китоб мону мебурам. Аз инҷа студияния дутаи дигашам. Азизу меҳрубон, Элиф бур омада я намуд довольнай, хурсандай. А? Чӣ кор кардед хай дар синфтон? Чӣ хел буда синфи навактон? бо мороженое кам додиян ёда? И солам кад синфои як. Класс. Шудек. Бо миёи? Ой, оли и сол пол немиёи охи. Ой, нимадан чӣ будай? Чӣ? Тут пури, пушка лего будай. Бо магнит будай, ҷуда бозӣ карда дошта.